салом алайкум дӯстон бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. рӯзи ҳар як шумо ба хайр ва шод бошад дӯстони азиз. ва дар навори имрӯза чиставои навори пардаша баъдан бо мепартом пешкаши шумо мегардонам. хона аввал чӣ хел буд, баъдан чӣ кор кардем, аббои задем, ҳамаша иншоалло навор мекунам. ана и аббои хидмотзадагием, аббои моишния гарантишқати плинтусои полам айхидмонаи материал, потолокам плинтусош материалаш айхидмона, хулоса ҳамаи материал айхидмон ремонт кардагием. ана листрои арзон дорем, иншоалло касоне ки маъқула метавонед бинависонем, муроҷиат кунем, равонтон мекунем. Люстро яке беҳтарин люстрои амиёро ҳаст, дтагашина свети сиёҳ, свети шоколаднишам ҳастай, сетагашам, чортагашам, панҷтагашам кадом намуди даркор кунад, иншоалло ки равонтон мекунем. нигоҳ кунед аббои чӣ хел ба зеб омадагия бардоро, аббои гиркалони моишни гарантишқати аббоям дар кор боша, арзонтарак иншоалло доставка мекунем, равонтон мекунем. ва касоне ки мехоҳем ҳамхел ремонт кардан метавонед дар ватсап бинависонед, нашоти нарх наво суҳбат мекунем ва ки ҷои дар нархон тоғри бигира бардоро ремонт ҳам мерем. ва дастгира фаромӯш намекунем, бачаҳои очиам лайкора мемонем ва дар канал обуна мешем. чанд қадар шумо дастгирӣ кунед, мо амуқа видеои нави дар нав пешкаши шумо мегардонем бародарам. нигоҳ кунед чӣ хел ба зеб омадагия аббои плинтусам ва чотка хокагия хонада. ва худованд нигаҳбон боша ҳар яки шуморо ва ҳар ки ҷое бошем дар паноҳи Аллоҳ бошем бародарон. то навораи ояндаи Сафархон ТВ.